Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо. Имрӯза видеои мо аз Корвон Сити якум ошёна сар мешава. Ҳозир ман нишон медиҳам, раҳша хостум ба шумо нишон диҳем ки то осонтарак ёбед. Инам инҷа бинои Корвон Ситиай ва анами рияде ки шумо дида истодаед якум ошёнаш пешидам хе сандуқҳо мондагиянд. Марҳамат, и дукони 91-ай. Рақами 91-ай. Ҳозир мо медроем ва нарху навои курпачаҳои духтагӣ пахта дорам. Ман мехоҳам шумода нишон диҳам ва нархоша фаҳмонам. Бисёриҳо хоҳиш карда буданд ки ҳамин чизҳоро нишон диҳед ва ман имрӯз тасмим гирифтам то ин ки нархоша ба шумо пурратар карда пешниҳод кунам. Ин рақамҳои ҳамин фурӯшандаяй. Марҳамат, чизе ки дар корай WhatsApp, Imo, Viber доранд, анами рақамҳода нависед ва худшон бо пурратар барои шумо мефаҳмонанд. Нашод мисол доставка доранд ё надоранд. Пурратар аз худи савдогар пурсон шавед дӯстони азиз. Бо новинкаҳоро суратоша ба шумо мепартоянду дигар. Хулас дӯстони азиз, ана ино 2500 комплект, 4 курпачаи 3 метра ва 4 болишт. Туркиянд. Иҷа ҳам туркиёи қолинӣ ҳаст ва ҳам туркиёи хамилён. Ина марҳамати сериш 2500. Кабутуш ҳами хел. Ино қолиниҳои туркиянд. Ҳар як курпачашда 7 кило пахта рафтагиай ва ҳар як болиштуш 2,5 килоге пахта воридуш гаштагиай. Мисол тайёр шудагиай аз 2,5 кило пахта. Болиштош калони хушрӯванд. Худшонам сифатошон нағзай инамуд курпачаҳора аз наздик бохостум нишон диҳем. Ина ин хамилёни туркӣ. Ози интихоб хеле васеай ва ёшонам бинед сатинои пахтагӣ тоза кати тайёр кардагиян аз таракоша. Марҳамат, бо чӣ саволе ки доред дӯстони азиз доир ба ҳамин курпачаҳо, марҳамат, анамун рақамҳое ки дар визитка буд ва дар сари видео буд, шумо ҳамун рақамҳода нависед. Худи фурӯшанда ваъда доданд ки ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонанд. Ина болиштоша бинед, борики майда нестай, калони хушрӯвай. Баъзеҳо шамелак доранд, баъзеҳои дигараш надоранд. Ана иҷа ин ранги хушрӯ кабуча 2500 сомон. Иам қолинии Туркияй. Ҳозир бо арзонтаракошам пешниҳод мекунам то охири видеоро тамошо кунед дӯстони азиз. Инаш боша хамилёни туркӣ 2900 сомон. 4 болишту 4 курпачаи анамин 3 метраи пурра. Нархи як комплектша дар назар дорум дӯстони азиз, барое ки бисёр вақт бо мепурсанд. Ана ин болиштошай. Ана ин новинкаҳо 3000 сомонӣ буда. Ино хамилёнои тоза туркӣ. Бисёр ҳам аз наздик рангошон чӣ гум дилкаши хушрӯ, ҳам розовиш хушрӯай, ҳам анамин зарчаш аҷоиб. Чӣ хеле ки мегӯянд багати метова, хушрӯ метова дар хона. Марҳамат, агар дар кор бошад, пурратар бо аз савдогар нашуд нарх дигараш пурсон шавед. Иҷа ина инош бошад 2500 сомон қолиниш. Ваям 3 метра буд. Иное ки хамилёнанд, ино 3000 сомонӣ. Новинкаҳо. Сериш 2900 буд. Ана инам хамилёни туркӣ, бисёр хушрӯ 2800 сомон уш. Инаш бошад дӯстони азиз қолиниш 2500 сомон. Ин қолинии бесимшай, вале нусхааш беҳад хушрӯвай. Чун бо аз наздик мебинед, умед дорам ки писандтон мегарда. Ана инош аллакай бошад қолиниҳои хитоиянд. 1500 сомон нархошон. Ҳозир бо хамилёниша нишон медиҳам. Хамилёни 1600 сомонаш ду курпачаш 2,5 метрай, дуташ 3 метр, баъд 4 болиш дора. Айнаи дигар хамилёнаш боша 1800 сомонҳош. Ино ҳамаш 3 метраи пурраянд. Ҳам болиш доранд ва ҳам курпачаҳошон 3 метри пурраяй. Ана 1700 сомон доранд. 1700 сомонаям пурраяй. 1800 сомона доранд. Сериш 1800 буд. Анаи бесимош боша хамилёна 1500 сомонай 3 метраш дӯстони азиз. Нархи ҳамин як комплекташ. Инчунин анами хел ҳастай аз анаи намудо беҳад сирийский гуфтанд. Ин намуд материала ба фикрам сирийский гуфтанд. Бо худтон пурратар пурсед.
бисёр ангуш ҳаст. дариҷа боша фақат 2 намудуш будай 1500 сомон комплекташ. Анами хел материали сирийскира 4 курпачаву 4 болишташ 1500 сомонӣ. марҳамат, агар касе ба Русия мехоҳад заказ кардан, аз худи фурӯшанда пурсед. 1500 сомонӣ. Инаи қолиниёяй, и ранги ваяй поповзадаган, вале ино қолиния, нусхаи қолинияй дӯстони азиз. 1500 сомонӣ бо нависед, гуфтан ки бо харидор муомила мекунем ва шояд ки арзон низ кунанд. Марҳамат дӯстони азиз. ҳаст анаи велюри хушрӯш, велюри нағзш 3 метра, нархш 1500 сомон, 4 курпачаву 4 болишти 3 метра. ана ин поповзадагиё боша, попурӣ 2200 сомонӣ. марҳамат, 3 метри пурраш. Ино ҳамаш дар велюр попурзадагиян ва намерӯшанд. Чӣ хеле ки ба мо фурӯшанда фаҳмонд ки ҳангоми шуштан ино ҳичӣ намешаванд. ина рангоша бинед чӣ қадar рангои хушрӯ дорад, чи фиолетовӣ ва чи бардовию сабзу дигар кабуд. беҳад рангои хушрӯ дорад попуриё. ҳаст бо велюриё дӯстони азиз. анамин болора бинед атласи и комплект 2 метра будай, 2 метра. болиштошон ранга и велюри атласай. нархш 750 сомон. и велюрош боша 1500 сомонӣ. боҳози як намуди дигаш ҳаст. ана ин намудуш дӯстони азиз. и 1200 сом. велюрош камакак сифаташ безебтаракай, дуюмсортай. ранги ваё хушрӯ нести, дуюмсортай. ана ин 1500 боша, нағзай. хулас дӯстони азиз, аз дур бо як бор дига нишон метиҳам, то ки ҳама инора бинед. ва ёдовар мешавам ки и видеора ман аз бинои Корвон Сити, бозори Корвони шаҳри Душанбе ба навор гирифтагӣ ҳастам. дукони рақами 91, якум ошёнадай. ана ино боша 2800 сомон. ин материалошай каталогаш хамелёное ки ранг метиҳанд. ина бинед чӣ дуворстаян. як ворсаш рӯшанай, мисол ранг метиҳад, ворси дигариш боша торик. марҳамат, и 2800 сом тайёр мешава. ино цехи хичона доранд. агар шумо да кадом размере ҳаст, чӣ хеле ки ба мо фаҳмонидан, кадом размере ки дар корай, шумо занг занед, интихоб кунед, онҳо барои шумо тайёр карда пешниҳод мекунанд анами курпачавориёра. ба ман худам шахсан анамин рангмезадагиёш беҳад маъқул шид. бисёр хушрӯ метавад аз наздик. набинед рангаш дигар хеле, ҳангоме ки мебардорӣ рангаш тёмнӣ мешава. иш боша дӯстони азиз дуюмсорташ хамелёна, хамелёни туркира дуюмсорташ. ира комплекташ дӯстони азиз ози 2 ранг дора. дариҷа аз и агар комплект заказ кунед 3 метраш 2400 сомон меброяд. марҳамат, ози бо туркиёшам нишон метиҳам. туркии якумсорча ваям беҳад хушрӯа якумсорташон. умедворам ки писандтон мегардад. ина марҳамат, ина ино хамелёнои якумсорти туркиян. аз и агар шумо комплект заказ кунед 2800 сомон меброяд. ина марҳамат, чӣ қадar рангои хушрӯ. беҳад ами патошон тозая, хичам сахти хушрӯай вайш. анамин заминаш ҳичӣ намешава. инаи рангошай шумо метавонед аз ино интихоб кунед ва дархост кунед амун размере ки барои шумо дар корай, барои хонаи шумо албатта ки тайёр карда пешниҳод мекунанд. тамошобинони азиз, видеоҳои ояндаи моро интизор бошед.